вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Юсуф Имомзода аз интиқоди қаблии Раҳмон дар бораи сифати таълим дар мактабу донишгоҳҳои кишвар пуштибонӣ кард. Дар воқеъ, президенти кишвар дар паёми навбати худ дар бораи сатҳу сифати таълиму тарбия изҳороти ҷиддӣ баён кард. Изҳороти раис ҷумҳур объективӣ ва дуруст аст, гуфт Имомзода рӯзи 3 феврал. Дар ин бора хабаргузори Азия Плюс хабар дод. умедворем ки солҳои наздик мо фаъолияти худро дар ин самт тағйир медиҳем, ваъда дод вазир. ҳамагӣ 4500 муассисаи таълимӣ дошт. ёдрас мекунем ки президент Раҳмон моҳи декабри соли гузашта дар паёмаш ба парлумон аз системаи маориф интиқод карда буд. барои мо рақамҳо муҳим аст, на сифати таълим. мо танҳо бо додани диплому коғазҳо машғулем. майнаи сар бошад холе аст, гуфт Раҳмон он замон. мусоҳиби хабарҳо ки бевосита ба маорифи Тоҷикистон иртибот дорад, ба шарти ифшо нашудани номаш дар бораи вазъ изҳори назар кард. ба касе пӯшида нест ки системаи маорифи Тоҷикистон комилан фасодзада мебошад. ҳолати хеле маъмулист ки донишҷӯи бахши рӯзона ба ҷои иштирок кардан дар дарс дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия дар давоми тамоми соли хониш қарор дорад. пас аз гузаштани 5 сол бо муваффақият соҳиби диплом мешавад. табиист ки ин ҳама бо ризоияти декани факултет ва ректор бо гирифтани ришват сурат мегирад. гузашта аз ин таҷриба ҳам дар вазорати маориф ва ҳам дар байни мардум маълум аст. илова бар ин беш аз 90% имтиҳонҳое ки имрӯз дар Тоҷикистон гирифта мешаванд бе ришва нестанд. аз ин рӯ изҳороти раис ҷумҳур ва вазир популизми холӣ аст, на бештар. барои ба низом даровардани соҳаи маориф дар Тоҷикистон пеш аз ҳама фасодро аз байн бурдан зарур ва ин дар ҳоли амалӣ хоҳад шуд ки фасодро аз боло, яъне аз президент шурӯъ карда тамоми соҳаҳои қудратро фаро гирад, гуфт ӯ. ман дар аввалам гуфтам инҳо гуногун аст, муҳоҷират аст.